Мардак, ман мерам хонаи очам. Во, чӣ ба? Ҳар чизе мегум, намехарӣ. Ман чизе бугум, намекунӣ, ба гап намекунӣ, гуфтагиё ман намехарӣ. Безор шидиме. Ай, то кай ман қати шумо хеле гапҳои шуморо гӯш карда шиним? Намешава, хеле тоқат карда намешава дига. Эй, баса. Занаки абла, мана гӯш кун. Мери хони оча. Мерам. Бира, дафша набинад. А, серьёзно? Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дидесем, мо дар рафти навор қарор дорем. Мардака бераҳмш. Дар ин ҷо ҳузур дорад ин актрисаи зебои мо. Без имя. Марьям намедонану. Мариям, хай, дом фаромӯш мекунӣ вақти ҳисоби. Бисёр занакӣ. Акай Зоруҷо. Зинда бошем, бародаро, дастгирӣ кунем. Бениҳоят ҳамин роликҳои ҳам тарбиявӣ, ҳам бетарбиягӣ, ҳамаи намудаш аст. Ина акай Фаррухҷон. Мадридинҷон, ман фикр кардам, ки дар ҳақиқат ту бои занака дилбардорӣ мекунӣ. Ай ки ҷо гуфти дафша, хурсанд шудам, ки ранги ман буда. Зинда бошӣ, акаҷон. Намуна кадомеда ки чӣ намуд ролико маъқулай, дар комментария ҳатман бинависе. Видеоро як мона лайк меонем, дар канал подписаться мекунем. Иншаалло, ки бо роликҳои хубу беҳтарина ҳамроҳи якум пешкаш мегардонем. Подписаться ва лайкро фаромӯш накунед. Майлаш. Бикшиш ки ҷон, бикшиш, авқот хунук шида, бача. Хотира- Бикшиш. Илтимос, бикшиш.